муҳлати будубоши муҳоҷирони ғайриқонунӣ дар Русия то 10 сентябр дароз карда шуд. амри дахлдори президенти Русия 28 апрел имзо ва дар пойгоҳи санадҳои ҳуқуқӣ нашр шудааст. қаблан барои муҳоҷирон барои қонунӣ кардани ҳузури худ дар Русия то 30 апрел муҳлат дода шуда буд. дар ҳамин ҳол мубориза бо муҳоҷирати ғайриқонунӣ дар Федератсияи Русия шиддат меёбад. мақомоти ин кишвар давоми танҳо як соли гузашта беш аз 10 қонун таҳияву қабул карданд, ки барои будубош ва фаъолияти ғайриқонунӣ муҷозоти сангин ва ихроҷро пешбинӣ мекунад. мақомоти Русия мегӯянд, ягона роҳи будубоши фаъолияти бидуни мушкил қонунигардонии асноди дахлдор аст. ниҳодҳои зиддахли Тоҷикистон ҳам аз шаҳрвандон пайваста хоҳиш мекунанд, ки будубош ва фаъолияти худро дар Русия қонунӣ кунанд ва аз ҳар гуна муҷозот дорӣ бошанд. пештар мо дар навори алоҳида оид ба тартиби хориҷ шудан аз рӯйхати шахсони таҳти назорати вазорати корҳои дохилии Русия муфассал маълумот дода будем. ин бор дар бораи қонунигардонии будубош дар Русия қадам ба қадам маълумот медиҳем. тибқи дастурамали пешниҳодкардаи намояндагии вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Тоҷикистон дар Федератсияи Русия, шаҳрвандони Тоҷикистон барои қонунигардонии будубоши худ дар Русия бояд ки шахсан ва бо ҳуҷҷатҳои лозима ба мақомоти ин кишвар дархост пешниҳод кунанд. ҳангоми муроҷиат шаҳрвандонро лозим аст ки ҳамроҳ шиносномаи хориҷӣ ва дар ҳолати мавҷудият корти муҳоҷиратӣ, ҳуҷҷати ба қайдгирии муваққатӣ, патент ё ҳуҷҷатҳои дигари тасдиқкунандаи асоси будубош дар Русияро дошта бошанд. бастаи ин ҳуҷҷатҳоро дар шаҳри Москав ба маркази Сахарова ва дар минтақаҳои дигар ба хадамоти шиносномадиҳӣ ва раводиди вазорати корҳои дохилӣ пешниҳод кардан лозим аст. дар хотир доред, намояндагии вазорати меҳнати Тоҷикистон маслиҳат медиҳад, ки ҳангоми пешниҳод дархост барои қонунигардонии будубош ҳатман ишора кунед, ки шумо дар асоси фармони нав, фармони рақами 1126 муроҷиат мекунед, вагарна дархости шумо тариқи тартиби стандартӣ баррасӣ мегардад ва дар ниҳояти кор эҳтимол шумо патент гирифта натавонед. фармони президенти Федератсияи Русия рақами 1126 аз 30 декабри соли 2024 дар бораи чораҳои муваққатӣ оид ба танзими мақоми ҳуқуқии категорияи алоҳидаи шаҳрвандони хориҷӣ ва шахсони бешаҳрвандӣ. дар ҳолати набудан ё гум кардани яке аз ин ҳуҷҷатҳо, шаҳрванди хориҷӣ бояд аввал он ҳуҷҷатро барқарор кунад, аммо пеш аз оғози марҳилаи барқароркунӣ бояд дар мақомоти зикршуда дархост гузорад ва ҳуҷҷати тасдиқкунандаи ин дархостро бигирад. ин минбаъд барои барқарор кардани ҳуҷҷатҳо ва эмин мондан аз ихроҷ муҳим аст. барои барқарор кардани шиносномаи хориҷӣ ба консулгарии Тоҷикистон бояд муроҷиат кунед. дигар ҳуҷҷатҳоро метавонед ки дар мақомоти дахлдори Русия, аз ҷумла дар шуъбаи ҳудудии муҳоҷиратии вазорати корҳои дохилӣ ё маркази муҳоҷирати ин кишвар барқарор кунед. ба инобат бигиред ки пас аз муроҷиат шумо барои то ин дам риоя накардани қонунгузории Русия ва вайрон кардани тартиби будубош дар асоси моддаи 18.8 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии Федератсияи Русия аз 2 то 7000 рубл ҷарима мешавед. ҷарима дар минтақаҳо метавонад фарқ кунад. ғайр аз ҷарима моддаи мазкур ҳамчунин ҷазо дар шакли ихроҷи маъмуриро пешбинӣ мекунад, вале дар асоси фармони 1126 ин ҷазо то 30 апрел татбиқ карда намешавад, яъне ба муҳоҷир танҳо ҷарима таъин мегардад. ҳамин тавр дархостро гузоштед ва агар ҳуҷҷатҳоятон набуд ё гум шуда буд онро барқарор кардед, барои будубоши ғайриқонунӣ то ин лаҳза ҷарима пардохт кардед, ба шумо варақаи махсус нусхаи аризаи қаблан аз ҷониби кормандони марказ пуршударо медиҳанд. баъди ин ба шумо иҷозати ҷамъоварии бастаи ҳуҷҷатҳои лозима, суғуртаи тиббӣ, сертификати донистани забони русӣ, корти муҳоҷират, ташхиси тиббӣ ва маълумоти биометрӣ ва акс барои гирифтани патент дода мешавад ва аз ин ҷо марҳилаи қонунигардонии будубош шурӯъ мешавад. гузаштан аз ташхиси тиббӣ, ташхиси вируси норасоии масмумияти одам, бемориҳои сироятӣ, истеъмоли маводи мухаддир, пешниҳод кардани изи ангушт ва акси шахсӣ, гирифтани шаҳодатнома дар хусуси донистани забони русӣ, таърих ва қонунгузории Русия, имкони таъини ҷарима мавҷуд аст. бе қабул кардани қарор дар бораи манъи вуруд, шаҳрвандон ҳангоми пешниҳоди дархост андозҳо, ҷаримаҳо ва пардохтҳои ҳатмиро бояд пардохт кунанд.
намояндагии вазорати меҳнати тоҷикистон дар русия ҳамчунин маслиҳат медиҳад ки дар ин марҳила муҳоҷирон ҳатман ҷаримаву пардохтҳояшонро санҷанд то қарздор набошанд ва агар ҷаримаи напардохта дошта бошанд ҳатман бояд пардохт кунанд. пас аз ин муҳоҷиронро лозим аст ки посухи расмиро интизор шаванд. мақомот пас аз баррасии дархост қарор қабул мекунад. шаҳрвандон бошанд метавонад аз ин қарор дар сомонаи расмии вазорати корҳои дохилии русия ё марказҳои муҳоҷиратӣ хабардор шаванд. муҳоҷирони дар шаҳри Москав ва вилояти Москав фаъолияткунанда метавонанд ки ба маркази бисёрсоҳаи Сахарова ва дар минтақаҳои дигари Русия ба хадамоти шиноснома ва раводиди вазорати корҳои дохилии Русия бо шиносномаи хориҷӣ муроҷиат кунанд. ҳамватанони азиз, ҳуҷҷатҳои худро дуруст кунед ва тибқи тартиби мавҷуд буда кору зиндагиро дар Русия ихтиёр кунед. барои ҳамаи шумо муваффақият ва барору баракатро орзу дорем.